чун анъана дар арафаи соли нав дар тамоми соҳаҳову ниҳодҳо бурду бохтҳои давоми сол натиҷагирӣ карда мешаванд ва яке аз самтҳое ки имрӯз мо натиҷаи фаъолияти солунаи онро баррасӣ менамоем ин риштаи самбо мебошад. бояд гуфт ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давоми соли 2024 соҳаи самбо ба як қатор дастовардҳо ноил гардид ки мо тамоми дастовардҳои соҳаи мазкурро дар соли 2024 дар ин барнома баҳри шумо инъикос мекунем. раиси федератсияи самбои тоҷикистон зуҳуршо нурмуҳаммадзода рӯзи 3 сентябри соли равон ба ин вазифа таъин гардида буд. бояд қайд кард ки ӯ қаблан раиси федератсияи кураши мамлакат буд ва федератсияи мазкур тавассути роҳбарии ӯ дар соли қабле ба дастовардҳои назаррасе ноил гардид. аз ҷумла варзишгарони ин ришта дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш дар ҷумҳурии туркманистон ба гирифтани 4 медали нуқра даст ёфта буданд. гуфтанд ба маврид аст ки федератсияи самбо дар давоми фаъолияти 4-моҳаи зуҳуршо нурмуҳаммадзода ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. маҳз таҳти роҳбарии ӯ дар давоми соҳибистиқлолии тоҷикистон дуюмин маротиба чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон дар мамлакати мо ва пойтахти он шаҳри душанбе баргузор шуд ва варзишгарони тоҷик бо касби 42 медал, 11 медали тилло, 11 нуқра ва 20 биринҷӣ дар ҳисоби dastavê мақоми сеюмро моли худ карданд. умуман дар соли 2024 самбочиёни тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар 15 чорабиниҳо иштирок намуда соҳиби 61 медал гардиданд ки 13 тои онро тилло, 15 нуқра ва 33 адади онро нишонҳои биринҷӣ ташкил медиҳанд. федератсияи самбо давоми сол якчанд мусобиқаҳо гузаронда буданд. аз ҷумла чемпионати ҷумҳурӣ оид ба самбо аз моҳи октябри соли ҷорӣ мо ҳамчун раиси федератсияи самбо интихоб гардид. дар худи моҳи октябр мо чемпионати аврупо осиё оид ба самбои мағрибавӣ чемпионати ҷаҳон байни устодони варзиш гузарондем ва як тими мунтақами самбочиён ба шаҳри астанаи ҷумҳурии
Tojikiston ба чемпионати ҷаҳон бурдем. Ман дар он ҷо дуто медали биринҷи ба даст овардам. аз чемпионати осиё байни ҷавонон ва наврасон ки аз 11 то 14 май дар шаҳри Актауи ҷумҳурии Қазоқистон баргузор шуд оғоз мекунем. дар мусобиқаи зикршуда федератсияи самбои мамлакат 12 варзишгари наврас ва ҷавонро ба тамринҳои пайваста фаро гирифта, онҳоро ҷиҳати баромади арзанда кардан дар мусобиқа омода кард ва сафарбарашон намуд. дар баробари дигар самбочиёни ҷавону болаёқат, дастпарварони федератсияи самбои Тоҷикистон низ аз худ ҳунару маҳорати олӣ нишон дода, 4 тан аз онҳо то ба финал рохат гирифтанд. аз ин шумора танҳо ба Сайраҳмон Қодиров муяссар гардид ки дар вазни 71 килограмм рақиби худро мағлуб намуда ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ даст ёбад. ва се намояндаи дигари кишвари мо дар вазнҳои 58, 64 ва 88 килограмм аз ҳарифони худ мағлуб гардида сазовори мақоми дуюм шуданд. умуман мунтахаби самбои Тоҷикистон аз чемпионати Осиё бо 7 медал, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. дар он ҷо 26 давлат баргузор буд. ман бо 4 ҳарифи пурқуввати худ дастболо шудам ва моро пеш интизор аст ки дар Кипр чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад. мо машқу тамринҳои худро бештар карда дар он ҷо мехоҳем парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. дар шаҳри Актауи Қазоқистон дар вазни то 58 килограмм баромад карда сазовори медали нуқра шудам ва парчам Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардоштам. ман дар ин мусобиқа бар 4 ҳарифи худ дастболо шуда ва дар финал бо ҳарифи аз давлати Ӯзбекистон буд ки бо ҳисоби 10-4 мағлуб шудам. ман аз ин ро афсӯдонистам, машқҳои худро зиёд карда дар пеш моро боз мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Кипр мегузарад, машқи худро зиёд карда дар он ҷо парчами Тоҷикистонро мехоҳам ки дар сатҳи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ баланд бардорам. инчунин аз рӯи намуди варзишии самбо барои гиромидошти хотираи устоди шоистаи варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов дар маҷмӯаи варзишии Шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати Корҳои Дохилӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ доир гардид ки дар он кормандони ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ ва корхонаи идораҳои кишвар ширкат варзида маҳорату ҳунари худро ба намоиш гузоштанд. бояд қайд кард ки мусобиқаи зикр гардида тӯли 7 сол аст ки пайваста гузаронида мешавад ва ҷавонони варзишгарро аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам меорад. дар мусобиқаи имсола шумораи дастаҳо ба 9 адад расида буд ва намояндаҳо аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ ва шаҳри Душанбе ширкат варзида, шумораи онҳо зиёда аз 100 нафарро ташкил медод. иштирокчиён аз рӯи 8 вазн тақсимбандӣ гардида барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош карданд. дар охири мусобиқа ғолибону ҷоизадорон бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷа низ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба самбо байни наврасони 15-17 сола баргузор гардид. чорабинии зикр гардида дар қасри варзишӣ гузаронида шуда, он ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди варзиш Абдуқаҳҳор Қодиров баргузор гардид. дар ин мусобиқа зиёда аз 150 варзишгар аз тамоми манотиқи кишвар ва самбочиёни навраси кишвари Ӯзбекистон иштирок намуда, баҳри ба даст овардани ҷойҳои намоён талош карданд. ногуфта намонад ки варзишгарон дар ин мусобиқа аз рӯи 8 вазн миёни ҳам нерӯсанҷӣ намуданд ки тамоми медалҳои тилло дар кишвари мо боқӣ монду, онҳо насиби самбочиёни навраси кишвар шуданд. имсол чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини самбо бояд дар пойтахти давлати Қазоқистон, шаҳри Остона баргузор мешуд
ва намояндаҳои 80 кишвари ҷаҳон дар он ширкат мекарданд. барои ҳунарнамоии олӣ нишон додан дар мусобиқоти мазкур самбочиёни моро мебояст сари вақт ба тамринҳо фаро гирифта шуда ҷиҳати муаррифии арзандаи кишвари мо омодагии ҷиддӣ бубинанд. таҳти мураббигии Носир Бозоров иштироки 9 нафар самбочиёни тоҷик дар ин мусобиқа дар назар дошта шуда буд ки 4 нафарашон дар самбои муҳорибавӣ ва 5 нафар дар риштаи самбои варзишии ватани моро бояд намояндагӣ мекарданд. ниҳоят чемпионати ҷаҳон оид ба самбо шурӯъ гардид ва аз ҳайати мунтахаби самбои кишвар танҳо 2 нафар Сорбон Латипов аз рӯи вазни 64 килограмм дар намуди самбои варзишӣ ва Шорух Назаров миёни нобиноён тавонистанд ба ватан ҷоиза биёранд. Дар аввалин баромади худ Сорбон рақиби украинии худ Дмитро Евдошенкоро мағлуб намуда ба даври баъдӣ роҳи худро боз кард. ҳаракат кард, ҳадяқал амин гуна бад ҳаракат намуд ки рақиб натавонад ҳамла кунад. 17-16 ва самбо ва Сорбон акнун дар даври дуюм паҳлавони кишвари моро самбочии узбек Сардор Олимҷонов интизор буд. Сорбон ҳарчанд ҷаҳду талош кард ва рақобати арзанда ҳам нишон дод, ӯ ба даври тасаллубахш рафт. Сорбон ва бори дигар аз аксул ҳамла ҳисоб баробар мешавад. аз аксул ҳамла ҳаракат Сардор Сорбон Латипов агар фишорро ҳамин гуна бештар кунад. дар оқибати аввали даври тасаллубахш Сорбон муқобили намояндаи Афғонистон ҳунарнамоии хуб нишон дод ва тавонист шикасташ бидиҳад. Кони хуб дорад, дар инҷо 4 имтиёзро ба даст меорад. 5-0. 7 сония. албатта барои Сорбон Латипов шояд дар даври баъдӣ паҳлавони мо самбочии қирғиз Адилек Кубанич ӯлро низ аз садри роҳи худ дур намуд. разми ҳунарнамоӣ мекард ва ҳаракати Латипов як имтиёзро ҳам барояш таъмин мекунад. Сорбон Латипов ва акнун бисёр нохуб шуд барои паҳлавони мо ки камфаъол буд, аз ҳамлаи рақиб мегурехт. як огоҳии дигар ӯро доданд ва ҳарифаш инҷо имтиёз мегирад ва ҳамин тавр ҷиҳати ба даст овардани нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон Сорбон Латипов ва муқобили паҳлавони туркман Ниёзмурод Бабеков мубориза бурд. паҳлавони мо намояндаи Туркманистонро низ мағлуб намуда нишони биринҷии чемпионати ҷаҳонро ба хазинаи ҷоизаҳои кишвар ҳамроҳ кард. Латипов ба хубӣ истифода кард, 2 марҳилаи тасаллубахшро гузашт ва хеле наздик аст ки нишони биринҷиро ба даст биёрад ва ӯ 2 имтиёз 7-0 ва ишора биёрад. акнун рафиқи худро нигоҳ дорад ва ҳамин тавр дӯстони азиз вақт ба анҷом мерасад. Сорбон Латипов акнун имрӯз 2 медали биринҷии паҳлавонони мо ба даст оварданд, Шорух Назаров ва Сорбон Латипов. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, аз санаи 8 то 10 ноябр дар шаҳри остонаи давлати Қазоқистон чемпионати ҷаҳони куштини самбо баргузор гардид. дар ин чемпионат дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам иштирок карданд. ман дар вазни то 64 килограмм иштирок кардам. бо 4 рақиби худам пирӯз гаштам ва бо арифи узбекам бохтам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. ман рақиби украинии худро бо ҳисоби 2-0
бо вай дастболо гаштам ва бо рақиби афғони худам бошад 5-0 бо вай дастболо гаштам ва дар охири тасаллубахш бо рақиби қирғизам бо ҳисоби 1-0 ба вай дастболо гаштам ва барои ишғол намудани ҷои сеюм бо рақиби туркменам ки вай қаҳрамони ҷаҳон буд бо ҳисоби 8-1 бо вай дастболо гаштам ва сазовори ҷои сеюми чемпионати ҷаҳон гаштам. қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ имсол мезбони як қатор мусобиқоти сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ буд ва чемпионати ҷаҳон миёни собиқадорону устодон низ аз рӯзи 26 то 28 октябр маҳз дар ҳамин макон баргузор гардид. ин чемпионат як қисми барномаи солонаи федератсияи байналмилалии самбо ҷиҳати рушди ин соҳа нигаронида шудааст ва ба варзишгарони ботаҷрибаву калонсол имконият фароҳам меорад ки дар сатҳи ҷаҳонӣ худро нишон диҳанд. дар ин мусобиқа намояндагони кишварҳои гуногун дар намуди самбои варзишӣ ширкат варзида дар сину солҳои гуногун қувваозмоӣ намуданд. нерӯсанҷиҳо миёни паҳлавонони аз 35 сола боло аз рӯи 7 сину сол сурат гирифт. маврид ба зикр аст ки дар ин чемпионат зиёда аз 500 варзишгар иштирок намуданд ки бештар аз 130 нафари онҳоро варзишгарони собиқадори тоҷик ташкил доданд. дар рӯзи аввали мусобиқот намояндаҳои кишвари мо тавонистанд дар маҷмӯъ соҳиби 17 медал шаванд ки 4-тои онро тилло, 4-тояшро нуқра ва 9 нишони боқимондаро медали биринҷӣ ташкил дод. از دیگر دولت‌ها همون پهلوانی بهتریش می‌بیاد. اینجا بر اومدن و با همین سینی سال ما در میدان این یک دل و گرده می‌فوره که در میدان. و همین خاطر پهلوانان بهترین اومدن. بعد وای از ما جوان‌ترن. ما 70 71 72 رفته استیم و یا 65 66 خیلی وای میکنه. لیکن خیلی با قدری حال ما غلبه کردیم به پهلوان روس هم و پهلوان قزاق هم. بعد کوازمایی نهایی با یکی از پهلوانان شاگردی خودم بلجان شریف که این آینده خوب دارد و همین پهلوان کوازمایی کردیم. خیلی قریب برابر کوازمایی کردیم به یک خالی و خیلی ما جای اول گرفتیم. рӯзи дуюми нерӯсанҷиҳо низ барои варзишгарони собиқадори тоҷик бо барор омад. баъд аз талошҳои зиёд 8 паҳлавони тоҷик ба финал баромад ки аз миёни онҳо 4 нафар ба гирифтани медали тилло даст ёфт. راستی گپ ما تیاری ما هم قدر خوب نبود. نکی هم روزی که فهمیدیم همین مسابقه در همین دولت در جمهوری تاجیکستان در وطن عزیز ما میگذرد. راستی گپ حسی ملی و همین وطن دوستی و غروری همین وای ما را نموند که یک طرف بیستیم به طرف باشیم. راستی گپ تیاری و تماما جدی نبود. طولانی همون تجربه سالهای پیش من مشق‌های کردگی با کم کم خیلی خطی همون کودک‌ها که وای میکنیم درس میگذاریم کم کم تیار هم شدیم. راستی گپ حریفای پرقوت همون حریفای پیشینه همون چمپیون‌ها و همون پهلوانا همین حریف فینالی فینال برآمدگی ما خطیش در فینال واخوردگی حریف ما چمپیون 5 کرته جهان بوده است. پورا تا حتی لط داد پورا دیدم که 19 ثانیه مونده است. گفتم که بشکنشم دیگه پورا سر نمیتونم. 19 ثانیه مونده بود پورا لط داد سخت لط داد. дар умум собиқадорони самбои тоҷикистон дар ин чемпионати ҷаҳон ҳунарнамоии хуб нишон дода тавонистанд соҳиби 42 медал бигарданд ки 11-тояшро тилло, 11-тояшро нуқра ва 20-тои дигарашро нишонҳои биринҷӣ ташкил доданд. мо мусобиқаи
ҷаҳонӣ оид ба собиқаронро дар маҷмӯаи нави варзишӣ гузарондем. ба самбочиён, ба меҳмононе ки аз дигар давлатҳо омадан хело хуб писандидам, барои он ки маҷмӯае ки ҳозир мо дорем ин дар сатҳи байналмилалист ва умедворем ки дигар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ аст, дигар мусобиқаҳои самбо аст, моҳорибавие ки мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мегзорем ва ё ҳатман мебиям, барои чунки ҳам шаҳр маъқул шуд, ҳам худи гузарондани ҳамин чорабинӣ дар сатҳи баланд гузашт. ҳам федератсия, ҳам дигар меҳмонон, варзишгарон хело хуб қабул карданд. Дар соли 2025 мо нақша дорем якчанд мусобиқаҳо дар вилоятҳо, дар худи шаҳри Душанбе, баъд 22-23 феврал чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба самбо ва самбои моҳорибавӣ мегзаронем. аввал барои ҷудо кардани варзишгарони зур пуртаҷриба ёки чемпионое ки мо ҷудо мекунем ва дар оянда ба дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ бурда иштирок кунам. ҳатман мо бо федератсияи фиаси самбо гапзанон кардем ва ё ҳатман иҷозат доданд ки як мусобиқаи байналмилалӣ оид ба самбо ва самбои моҳорибавӣ гузаронем дар худи Тоҷикистон. бачаҳоам гунаҳгор гӯем намешавад, ин мо бояд ташкил кунем. Бачаҳоро самбочиён бояд тамринои нағз заранд, на фақат дар кишвари худ, дар дигар кишвар ҳамчун ва дигар варзишгарони дунё бояд тамрин кунанд, камтар бар ин маблағ ҷудо карданд дар кор. Ва мо нақша дорем ки дар соли 2025 камтар фаъолияту дигар намудҳои нав ворид кунем ки самбочиёни мо ҳам дар чемпионатҳое ки ҳозир 2025 мешавад ҷои намоёнро гиранд. Соли 2024 қаноатманд нестем. хулоса метавон гуфт ки соли 2024 барои Федератсияи самбои Тоҷикистон соли дастовардҳои назарраст ва пешрафтҳои ҷиддӣ дар соҳаи варзиш гардид. бо вуҷуди баъзе мушкилиҳо Федератсия тавонист ки аз 14 мусобиқаи ба нақша гирифташуда 11 чорабинии ҷумҳуриявиро баргузор намояд ки ин натиҷаи омодагӣ ва масъулияти баланди ташкилотӣ мебошад. яке аз рӯйдодҳои муҳими сол баргузории чемпионати ҷаҳон миёни устодон дар шаҳри Душанбе буд. барои аввалин бор пойтахти Тоҷикистон мизбони ин чорабинии сатҳи баланд гардид ки бо иштироки варзишгарони собиқадори сатҳи ҷаҳонӣ ба омодагии комил баргузор шуд. дар ин мусобиқа дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати устодони собиқадор бо таҷриба бо сазовор шудани ҷои сеюм дар ҳисоби дастсавӣ ҳунару маҳорати худро дар арсаи ҷаҳонӣ нишон дод. дар баробари ин самбочиёни тоҷик дар сатҳи ҷавонон ва наврасон низ фаъол буданд ки дар мусобиқаҳои гуногуни минтақавӣ ва ҷаҳонӣ нишондиҳандаҳои назаррас ба даст оварданд. ин комёбиҳо на танҳо ҷойгоҳи баланди самбо дар кишварро таъмин мекунад, балки барои тарбияи насли наврас ва варзишгарони қавӣ заминаи мустаҳкам фароҳам меорад. Федератсияи самбои Тоҷикистон дар соли 2025 ба рушди минбаъдаи самбо ва иштироки фаъолтар дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ диққати хос хоҳад дод. бо афзун кардани шумораи мусобиқаҳои дохилӣ ва шароити мусоид барои варзишгарон, Федератсия мақсад дорад ки шумораи медалҳои тилло ва натиҷаҳои баландро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ боз ҳам бештар намояд. дар маҷмӯъ соли 2024 барои Федератсияи самбои Тоҷикистон як соли муваффақият ва таърихӣ буд ки бо дастовардҳои назаррас ва муваффақиятҳои варзишгарон хотирмон гардид. ҳадафҳои ҷиддӣ ва омодагии пурра ба соли 2025 шаҳодат медиҳад ки самбои тоҷик дар оянда низ мавқеи худро дар сатҳи ҷаҳонӣ мустаҳкам хоҳад кард.